Меҳрабону, майда майда, меҳрабону, зулфакониш то ба зону, зулфакониш то. Нами бисёриҳо мегӯянд, ки э, ҳичи ба ноз кор дуромадем, дар Фаберлик ҳичи чӣ набуд, нашид. Не, охи чӣ ба инамиё сдаваться накардан, намиё то охира кор кардан, соҳиби хона, соҳиби мошин шудан. Худо бизанама, Фаберли ай Фаберли гарени ё сумдор шидагиян. Дар Ватсап группа кушодагиян, ҳамаи духтаро дар ҳамн группаан, мефаҳмонанд, кор кунен. Кадомеда дар корад, бинависен денем Ватсап, як бор просто бинависен, бигем, ки апа, ку нақл кунен, чӣ хела ами кори Фаберлик, баъд регистрация кунем. Э, майли, и гапо бесте. Марсело амиҷа фотограф. Э, добрый обед. А, не, я не спала, я здесь подписчико разбор. Марсело. Привет. Привет. А где твоя подруга? Подруга зашла уже. Она будет пошла сегодня в 3 часа. Пушти аламҳои ту саргардонум, медонӣ, манам содаҳаки зудбовар, болои ҳама фанди ту дил мемонум. Медонӣ, манам содаҳаки зудбовар, болои ҳама фанди ту дил мемонум, чашмак мезана. Хай, ира бинен, омӯхтада, дасти омӯхта намехо, даст ма дар камера мемонам, гап мезанам. Агане бугу нишон намети, нами хушругира подписчико тамошо карда гап зани. Короче, подписчико ҳам хеле гап чап. Ма гуфтаистам, ку плани ма дар оянда дар Инстаграм будан нестай. Ма ами уже як сол пас, ай хай, худо медонам, барам зинда бошам, буд кунам ам планом, ам чизое, ки дар корай, ма бихарам, ман мерам аз Инстаграм, я зиндагии тинҷ ором интихоб мекунам. Ҷои кор биген, агар ба профессияи худам, экономист, кор медорам. Ма хай медонам, оили ки уҷа бача ниҷа намеброя, не ки барои духтарам оянда, ки калон шава, хай биго, чай ма банкирай, мошин дошта бошам, ки духтарам ай садик биёрам, ай мактаб биёрам. Ма дига дар Инстаграм қати девонагала ҳар рӯз шапошап намекунам, ки пагамуд. Did you see a child? I don't know English. Kid. Baby. На, и ба фикр мега кӯдаки no, надидам. На. И ба фикр додарша, хоҳарша гум кардам, фаҳмидам чизе чизе гуфт. Короче, чӣ гуфтаним? На, охе, шукрия, пага калон шава, қати ёчаи бесаводаш мебурай хандара. Дидӣ, кадом гудакера гум кардай, ма фаҳмидам. Короче, чӣ гуфтанӣ будам? Короче, када най мақсад, ки пагам духтари ман агар учаи ма сагай қадам Инстаграм мешапаву ҷанг мекунав, баъд ай худам тарбия бигираву ёд бигираву бига, хай, ту кадӣ, манам кадам, ранги худат бига. Баъд пага чӣ мегум? Барои ҳами як соли охирам грмбид мекунам, хали сума ҷо мекунам, мерам чизома мехарам, Инстаграма удалить мекунам. Гуфти эҳсони ҷурам, ки дар як моҳ чор давлат гаштӣ, ту чӣ кор кардестай? Ам чор давлате, ки ман беҳуда рафтам, хай, якташ ҳаму фоидаовар буд барои визаи Европа, дига овошнам просто расход намерафтам бемаъне. Хай, ки марам мисол ҳақ дорум, ку марам одамум, ку марам барои худам кор мекунам, мехоҳам, ки бирам я дам бигирам, асаб ором кунам. Ман дам Дубай бас буд, ки бо намедонам чизе бо ҳами дилам хост, ки бо иси биём. Ами Мадинаи Рамиз гуфт, ки бачаам кати тур кати Египет рафтестем, иҷа мондеста будам. Гуфтам, биё, ман мерам. Гуфтам, пирс чанд қай? Гуфтам, 11 000 мешавада. Короче, биё, ман мерам. Гуфтам, ман ҳаво хестим, омадам. Марам я 2 рӯз қариб дар Ӯзбекистон истодем, баъд омадем. Хай, ба Ӯзбекистонам тамошо кардам, хуб шида.